шӯрои уламои маркази исломии тоҷикистон ҳамин чанд лаҳза пеш дар пайи як ҷаласаи вижа ба хотири ҷилавгирӣ аз хатарҳои коронавирус хондани намоз дар масҷидҳои ҷоме ва панҷвақта ва ҳамчунин ҷамоатхонаҳоро манъ кард. қарори шӯрои уламо рӯзи 4 март нашр шуд ва тибқи он танҳо ба хондани намози ҷаноза иҷоза дода шудааст. раёсати шӯрои уламо ҳамчунин дар муроҷиати худ ба мардум тавсия додааст ба тозагӣ дар хона ва дур кардани партовҳо таваҷҷӯҳ кунанд. дар ин муроҷиат ҳамчунин омадааст шахсоне ки дар худ таби баландро эҳсос мекунанд аз рӯи масъулияти имондорӣ фавран ба табиб муроҷиат намуда то шифо ёфтан аз рафтан ба ҷойҳои ҷамъиятӣ ва серодам худдорӣ варзанд. шахсоне ки ба ин беморӣ гирифтор шудаанд онро набояд пинҳон кунанд, зеро мусалмон набояд ба худу дигарон зарар расонад, гуфта шудааст дар муроҷиати шӯрои уламо. манъи муваққатии намозгузорӣ дар масҷид тоза дар як ҷаласаи шӯрои уламо эълон шуд, аммо дар бархе аз масҷидҳои шаҳри Душанбе аз шоми дирӯз ба намозгузорон эълон шудааст ки ба хотири ҷилавгирӣ аз эҳтимоли паҳн шудани коронавирус аз намози ҷамоат дар масҷид худдорӣ кунанд. мо тамоми ҳамин мардуми калонсол дуо мекунем дар ҳаққи ҳамин ҷавонаву тамоми ҳамин ҷамъияти мо ки аз ин касал худшона ҳам эҳтиёт кунанд, эмин бидоранд ки хай вабо ҳай и вабо омадагиай худо ҳеҷ киро нишон нада и касала худо паноҳ бите тамоми мардума. Амин я раббал аламин.